дар шаҳри алмадаи Португалия мусобиқаи Гран-при Португалия хотима ёфт. Дар мусобиқоти мазкур ҷудокори маъруфи тоҷик Комроншоҳ Устопириён дар вазни 90 килограмм нишони биринҷӣ ба даст овард. Комроншоҳ рақобатро аз даври дуюм муқобили Достон Мейлиев аз Узбекистон оғоз кард. Дар ин қувваозмоӣ ҷудокори тоҷик нисбат ба ҳариф фаъолтар буд. Ҳамин боис гардид, ки рақибаш бо дарёфти 3 шидо мағлуб шавад. дар даври чорякниҳоӣ Устопириён бо ҷудокори Украина Артём Бубир андари майдонӣ рақобат шуд. Дар ин майдондорӣ ҳам ҳарифи Комроншоҳ бо 3 шидо ноком гардид ва варзишгари тоҷик рохати даври ниманиҳоиро ба даст овард. дар ин марҳила мутаассифона Комроншоҳ аз намояндаи Италия Кристиан Парлати дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ шикаст хӯрд. дар мубориза барои касби нишони биринҷӣ Комроншоҳ бо Имеда Гоголадзеи гурҷӣ даст ба гиребон шуд. ин ду ҷудокор дар вақти асосӣ имтиёзе аз ҳамдигар касб накарданд ва ҳамин тариқ кор ба вақти тиллоӣ кашида шуд. дар Голден Скор Комроншоҳ бо иҷрои Сеои Наге имтиёзи вазаре касб намуда ғолиби сабқат ва барандаи нишони биринҷии Гран-при Португалия гашт. дар вазни 90 килограмм ҷойи аввалро Сминг Ҷеспер аз Нидерландия ва мақоми дуюмро Кристиан Парлати итолиёвӣ ба даст овард. мақоми дигари сеюмро Крет Алекс соҳиб шуд. ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқа дар баробари медал ҷоиза пулӣ низ тақдим гардид. ҷойи якум бо 3000 евро, ҷойи дуюм бо 2000 евро ва зинаҳои сеюм бо 1000 евроӣ мукофотонида шуданд.